дар варзишгоҳи спартаки шаҳри хуҷанд бо ташаббуси федератсияи футболи тоҷикистон фестивали футбол барои духтарон баргузор шуд. Дар маросими кушодашавии чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва федератсияи футболи тоҷикистон иштироку баромад карда аз таваҷҷуҳу ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон махсусан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати рушду оммавияти варзиш хоса намуди футбол ёдовар шуданд. Гуфта шуд ки бо ташаббус ва дастгирии президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ин намуди зебои варзиш дар кишвари азизамон сол аз сол рушду нумӯ ёфта, дастаҳои касбии кишвар дар мусобиқаҳои бонуфузи байналмилалӣ иштирок намуда борҳо ба дастовардҳои назаррас мушарраф гаштанд. Футбол байни бонуҳо, байни кӯдакону наврасон, байни сокинони ҷамоату маҳаллаҳо ва байни кормандони ташкилоту муассисаҳо ҳамчунин футзал рушду нумӯ ёфта истодааст, ки ҳамаи ин аз таваҷҷӯҳу ғамхориҳои роҳбарияти федератсияи футболи мамлакат нисбати ин намуди варзиш шаҳодат медиҳад. бо дастгирии федератсияи футболи тоҷикистон ва фифа мо фестивал чорумин фестивал аст ки баргузор мекунем Women's Football Campaign. Якум фестивал дар шаҳри Хорух, дуюм фестивал дар ноҳияи Носири Хусрав, сеюм дар шаҳри Нав ва яктои дигар ана дар Хуҷанд гузаронда истодаем. Баъди ин боз як фестивали дигар дар Нақша ҳаст дар ноҳияи Ашт. мақсади асосии ин фестивал дар он аст ки пайдо кардани футболбозон барои минтахаби миллии Тоҷикистони то 13 сола то 15 сола мебошад. ин чорабинии варзишӣ бо мақсади рушди футбол байни бонуҳо ва дарёфти футболбозони болоқат ва ба дастаҳои касбӣ ҷалб намудани онҳо роҳандозӣ карда шуд. миннатдории худро ба Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ки ҳамирӯз ҳама хел чорабинӣ фестивал блиц турнире ташкил карданд. Дар инҷо аз 150 нафар духтарҳо зиёд шуда истоданд. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки имрӯз духтарон ба футбол таваҷҷӯҳи зиёд медиҳанд. дар фестивали мазкур беш аз 150 нафар духтарони наврас аз шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок намуданд. мураббиёни пуртаҷриба ҳамроҳи иштирокчиён машқҳои гуногунро зери мусиқӣ иҷро намуданд. аз иштироки фаъолона ва хотири болидаи духтаракони хурдсолу наврас ҳувайдо буд ки онҳо ба футболбозӣ шавқу ҳаваси зиёд доранд. Я очень рада, что сегодня Федерация футбола организовала нам такой фестиваль. Мы любим футбол и очень рады, что нам устроили такой фестиваль. В будущем мы хотим стать профессиональными футболистами и играть за сборную Таджикистана. ба ҳамаи иштирокчиёни фестивал аз тарафи федератсияи футболи кишвар туб ва сару либоси варзишӣ туҳфа карда шуд. маврид ба зикр аст ки фестивали мазкур дар ҳамаи минтақаҳои кишвар бо ҷалби ҳазорҳо нафар духтарони варзишдӯст баргузор гардида барои ҷалби бонуҳо ба футбол заминаи мусоид гузошт.